Салому алейкум, тамошобинони канали мо. Хуш омадед ба канали мо. Видеои имрӯзаи мо аз тайёр кардани хӯроки бегоҳи рӯзӣ шурӯъ мешавад. Имрӯз бегоҳӣ ман мехостам каме пилмен шӯрбо тайёр кунам. Инҷа ман зуволаи пилмена гирифта истодам. Зуволаи пилмен ба фикрам барои ҳама маълум аст чӣ хел гирифта мешавад, вале ба ҳар ҳол як дуна тухм, каме оби ширгарм ва каме намак андохта зуволаро мегирем. Зуволаи сахтак ва мехостам каме бо шумо суҳбат дошта бошам. Он шахсоне ки моро тамошо мекунанд, аз онҳо хело ҳам миннатдор ҳастам ва он шахсоне ки бори аввал ба канали мо дохил мешаванд ва моро тамошо мекунанд, ба онҳо хушомадед мегӯям ва ба ҳамаи он одамоне ки моро дастгирӣ мекунанд ман сипосгузор ҳастам. дӯстони азиз, тамошои канали моро фаромӯш накунед, дастгирии каналамонро фаромӯш накунед. тамошобинон, каме мехостам инҷо бо шумо суҳбате дошта бошам. мо оилавӣ дар Московский област таи 3-4 сол ҳаст ки зиндагонӣ мекунем ва ман соҳиби як духтар ҳастам, албатта соҳиби шавҳар ҳастам ва ман ҳамин сол тасмим гирифтам ки як канали худамро кушояму ба яъне ки ба сёмкаи видеоҳо шурӯъ кунам, чунки ман фақат дар хона ҳастам бо фарзандам ва мехостам ки навгоние дар ҳаёти худ биёварам ва шояд ки видеои ман камеам бошад ба касе камеам бошад, яъне ки фоидае биёварад ва ба ҳамин хотир видео карданам ман шурӯъ намудам ва бисёр мехостам ки канали моро дастгирӣ кунед. Ана инҷо ман аллакай зуволаи ваяма тунук карда истодам. Зувола тунуккуния ба фикрам ҳама медонад чӣ хел зуволаро тунук мекунанд. ҳамин кори обични. Ва боз мехостам тамошобинон кадоме чӣ саволе дорад дар комментария нависа ва фикру ақидаи худро дар бораи видеоҳои ман, дар бораи яъне чӣ хатогиҳои канали ман нависед. Ман албатта кӯшиш мекунам ки ҷавоби шуморо, яъне ки ҷавобҳоятонро диҳам. Барои ҳамин дастгирӣ кунед дӯстон, ва ҳар дастгирии шумо барои мо ҳам як чӣ хел гӯям як рӯҳаншод мешавем ва боз видеоҳои нав ва ҷолибтарро хоҳем ки пешкаши шумо гардонем. Ана инҷо ман аллакай зуволама тунук карда буридам. Зуволаи пилмен камтар ғафстар бояд бошад, чунки пилмен дар об меҷӯшонем, яъне ки дар шӯрбоча меҷӯшонем. Аз ҳамин сабаб каме ғафстар мегирем. Мана инҷо ман аллакай буридам ва ҳоло пилменҳои ман аллакай тайёр шуданд. Инҷо бошад ман аллакай барои зирбаки пилменям мана сабзавотҳоя тоза кардам, шустам ва аллакай реза дорам. Ман дар ҳамин шӯрбочаи пилмени сабзи болгарӣ, картошкаву пиёз истифода мекунам ва ана инҷа ман ҳамаи сабзавотҳояма майда реза карда баъд аз он зирбаки шӯрбоямонро мекунем.
ана инҷо аллакай авқоти ман тайёр аст ва ман каме барои духтарам кашидам ва боқии дарамони худо бошед. Тамошобинони азиз, дастгирӣ кунед канали моро ва иншоллоҳ ки видеоҳои нав ба нав пешкашатон менамоем. Подписатсия кунед, коммент нависед, лайк монед. мо хело ҳам хурсанд мешавем. боқӣ то влогҳои оянда, то видеоҳои оянда ба ҳамаи шумо хонободӣ хоҳонам.